این محدودیت از تابستان سال 2025 وارد کرده شده بود. میگیرن IRS برآمدن ای تنها در شما حالنامه سود میبرورن و همین حکم برای شما میتین. سلام тамошобинони барномаҳои Sorbon Safar. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Дар Федератсияи Русия чиро проделит кардан. Бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. Нафарҳое ки мехоҳед границаи Қазоқистон бигзарен, мақсад очирати бисёр набесену тез бигзарен ва обратно вориди Россия шавен, рақамҳое ки дар рӯи экран мебарояд зангшон бизанед шофёрои границаи Қазоқистонанд. манъи кори муҳоҷирон дар самти таксӣ ва курьерӣ то соли 2027 дар Федератсияи Русия проделит шуд. мақомоти Санкт-Петербург манъи кори муҳоҷирон дар самти таксӣ ва интиқоли курьерҳо то соли 2027 тамдид карданд. ин маҳдудият аз тобистони соли 2025 ворид карда шуда буд. яъне танҳо дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия то соли 2027 муҳоҷирон наметавонанд ки курьер кор кунанд ё ки таксӣ кор кунанд. ба гуфтаи маъмурият норасоии қувваи корӣ мушоҳида нашудааст ва шаҳрвандони Русия ҷойҳои холии кориро фаъолона пур мекунанд. аз ин лиҳоз ин то соли 2027 проделит шуд. яъне ки дар Санкт-Петербург губернатор қайд кард ки дар соҳаи таксиҳайкунӣ ва дар соҳаи курьерӣ шаҳрвандои худшона метавонанд кору фаъолият кунанд ва ба ҳамин лиҳоз айни ҳол дар ин самтҳо ба муҳоҷирон ниёз надоранд. яъне нафарҳое ки двойное гражданство доред, шумо метавонед кору фаъолият кунед ба нафарҳои шаҳрванди хориҷӣ. ин корҳо дар шаҳри Санкт-Петербург то 2027 манъ шуд. комментарияҳои шуморо хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумода дороҳои гиёҳӣ дар кор бошад, видеоро тамошо кунед, аз номи мо заказ кунед. барқарорсозии қувват ва нест кардани простатит бо махсус дорӯи ватании мо бо номи паҳлавон. инчунин доруҳо барои баровардани риш ва барои каму зиёд кардани вазни шумо бо шифофармо бошед. Насим нависонда. салому алайкум акаи Сорбон. агар дар нест биғалтӣ чанд қай Россия берун бошӣ ки мегиранд. IRS баромадан и танҳо ҳал кардани ҳамун проблемаҳои доштагитон мебошад. Холиқов нависонда. ассалому алайкум ака. 18 ноябр омадам гостӣ карда даромадагӣ будам. кай равам мешавад. моҳи ноябр ки омада бошен дар Россия гости мигратсиони карта гирифта бошен, шумо 3 моҳ ҳуқуқ доред ки дар Федератсияи Русия бесен ва баъдан берун бароен. Ашурова нависонда. ман ба мигратсиони рафтам, аэропорт рафтам. намеша чанд соли ман 2.5 сол шид. рафта наметавонам. ақаллан ман фаҳмам ки кай раҳм ӯй мешида бошад. яъне ки муҳлати депортатсияро фаҳмидана дар назар дошта бошед шумо. ин муҳлатша танҳо аз ҳамон ҷое фаҳмида метавонед ки дар шумо ҳалномаи суд мебароraну ҳамин ҳукма барои шумо метиҳанд. Саид нависонда. салому алайкум акаи Сорбон. мара модарам рус аст. ман Россия рафтам гостӣ кардам. 3 моҳ буд шуд рафтам граница работа кардам. мигратсионда қапида 40 000 штраф кардам. 3 моҳ буро гуфтам. ман Қазоқистон омадам. ҳоли 1 моҳ пеш ака штрафа спорум. равон мешавад ё не ака? илтимос ҷавоб диҳ акаи Сорбон. агар номи шумо ҳозир дар чорни списка дар реестр нағалтида бошад, бале дар ҳол метавонед ҷаримаро пардохт кунед. то ҳатто метавонистед ки аз Россия берун набаромада шумо ҳамун ҷаримаро пардохт мекардену мисол баъдан бо аз паси кору бортон мешидед. Алиев нависонда. салому алайкум. алимент қарздор бошӣ граница гузаштан метавонед. агар ки шуморо дар суд дода бошанд барои напардохтани алимент, шуморо аз мақсад давлат берун баромадан намемонад то ҳолате ки пула пардохт накунед. агар Аҳмадалиев нависонда. брат хизмат то чанд солара мебарам. то синни 27 солара ба хизмат даъват мекунам. яқуб нависонда. ассалому алайкум. созед хубен акаҷон. депортҳо кай авф мешаванд? дар масъалаи авфи муҳоҷирон худо хоста боша мо гуфтем ки як видеои аловида мекунем. интизор бошем, пешкаши шумо мегардонем. абдуллоева нависонда. ассалому алайкум акаҷон. раҳмат ба шумо ки шумо хабардор мекунед. худованд шуморо нигаҳбон бошад. худованд ҳамамонро нигаҳбон бошад. худо ки танмон солим бошад. кӯшиш мекунем доимо каму беш хизматмон барои мардум бирасад. Самарова нависонда. ин ба мо чӣ дахл дорад? масъаларо ширкатҳо ҳал мекунанд.
сарлавҳаи видеоро мутобиқи хабарҳоят бумон. Мумкин ки мафкураи хуб надошта ё дуруст нафаҳмидаи сарлавҳаи видеоро. Яъне ки чизе ҳаст нест, ин қарора ҳукумат қабул мекунад. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Солмон, даъваткунӣ ба хизмат тамом шудагӣ ҳаст ё ки не? Камтарак дар ин бора гап мезанӣ. Бале бародари азиз, нақша пурра ба анҷом расидагӣ, нақшаи даъват ба хизмат тамом шудагӣ. Баҳодур нависонда: салому алайкум акаи Солмон, дар бораи утилизатсия мегуфтӣ. Амира аз рӯи чӣ нархнома мекунад? Дар бораи батарея гап рафтист. Дар бораи утилизатсияи аккумулятор, яъне чизое ки қувваи барқ метиҳанд, заряд мегиранд, аз рӯи килограмм мегем ҳамун нархномаро муқаррар мекунанд. Вақте ки шумо вориди ҷумҳурии Тоҷикистон мекунед, аккумулятор ё дигар батарея ва дигар чизо. Зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.